салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. ҷанҷолҳои сиёсӣ таъсири худро ба варзиш ҳам мерасонад. Расман эътироф шудани мамлакатҳои халқии Донецк ва Луганск аз ҷониби Русия мисле ки оташи хашми рақибони сиёсии Русияро боло мебарад. Манчестер Юнайтед аз ҳаққи истифодаи ширкати ҳавопаймоии русӣ Аэрофлот ба сифати эътироз ба бозии сафараи якҳаштниҳоии Лигаи Чемпионҳо бо Атлетико даст кашид. Иттилоъ медиҳад The Athletic. Яъне онҳо дигар аз маҳсулотҳои тамғаи русӣ истифода бурданӣ нестанд. аз рӯи маълумотҳо сабабҳои чунин қарори бошгоҳи англисӣ дар шадидтар гардидани вазъ дар Украина шудааст. аз рӯи маълумоти сарчашма Манчестер Юнайтед дар доираи ҳамкориҳои тиҷоратии пешини дуҷониба пайваста ба бозиҳои аврупоӣ тариқи ширкати Аэрофлот сафар мекунад. аммо хатсайри банақша гирифташуда ба Испания ба бозии Лигаи Чемпионҳо лағв карда шуд. Манчестер Юнайтед ин маврид аз хизматрасонии ширкати ҳавопаймоии британии Titan Airways истифода намуд. ҳамчунин қайд карда мешавад ки чунин қарор дар якҷоягӣ бо Аэрофлот бароварда шуда ҳамкории тиҷоратиашон бетағйир мемонад. бозии аввал байни Атлетико ва Манчестер Юнайтед дар доираи даври якҳаштниҳоии Лигаи Чемпионҳо имшаб санаи 23 феврал дар Мадрид баргузор мешавад. барои русҳо имшаб шикаст хӯрдани Манчестер Юнайтед аз Атлетико аз кулли арзишҳо боло меистад. амрико ҳамакнун ба фишор овардани дастаҳои русӣ оғоз намуд. тӯҳмаи аввалини душманони Русия дастаи пуровозаи Премер-лигаи Русия тими ЦСКА гардид. вазорати молияи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳам таҳримот бар муқобили бошгоҳи футболи ЦСКАро ҷорӣ намуд. иттилоъ медиҳад сомонаи расмии вазорати молиявии амрикоӣ. қобили қайд аст ки ЦСКАи Москва таҳти назорат ва сарпарастии ширкати давлатии веби Федератсияи Русия қарор дорад. ташкилоте ки ҳамчунин зери таҳримотҳои вазорати амрикоӣ мондааст. роҳандозӣ шудани таҳримотҳои навин ба афзун шудани ҷанҷолҳои Русия бо Украина аз барои эътирофшавии истиқлолияти ҷумҳурии халқии Донецк ва ҷумҳурии халқии Луганск мебошад. пас аз баргузории 18 бозиҳои Премер-лигаи Русия дар мавсими солҳои 2021 ва 2022 ЦСКАи Москва бо касби 30 хол дар зинаи чоруми ҷадвали мусобиқа қарор дорад. дастаи пешсафи мусобиқа бошад Зенит бо 38 хол аст. дар даври навбатии Премер-лигаи Русия пас аз танаффуси зимистонӣ артишиҳо бо душмани ашадиву азалии худ дастаи Спартаки Москва рӯбарӯ мешаванд. ин бозӣ санаи 26 феврал доир мегардад. арнолд шварценеггер ва блогери машҳур Логан Пол аз таъсиси як мусобиқаи бо номи Slap Fighting Championship хабар доданд ки ин лоиҳа дар шарикии актёри машҳур ва блогери муваффақ ба миён омадааст. ба иттилоъе ҳар ду ровигии мусобиқаи мазкурро бар уҳда доранд. мусобиқаи мазкур дар такя ба идеяи блогери машҳури рус Амиран Сардаров ки таъсисдиҳандаи шабакаи ютуби рӯзномаи Хач ба ҳисоб меравад ташкил шудааст. ҷараёни мусобиқа чунин сурат мегирад. ду нафар рӯ ба рӯи ҳам истода ба рухсораи якдигар бо навбат шапотӣ мезананд. касе аввалин шуда ба замин афтоду аз мусобиқа даст кашид таслимшуда эълон мегардад. инро дар лаҳҷаи мо мусобиқаи шапалоқшапак мегӯянд. дар рӯзи муаррифии лоиҳаи мазкур Логан Пол дар мавриди ин мусобиқа мусоҳиба дод ва гуфт ки ростӣ идея ба ман писанд омад. вақте ки ду нафар рӯ ба рӯи ҳам истода бо навбат ба рӯи ҳамдигар шапотӣ мезананд ва тамошо мекунанд ки кадомаш якум шуда меафтад, гуфтааст Логан Пол. арнолд шварценеггер ҳам дар идомаи гуфтаҳои Логан Пол илова кард ки ман медонам онеро ки мо мусобиқаи мазкурро хеле олӣ пеш мебарем то оне ки ба рӯи худ шапотӣ нахӯрем, гуфтааст арнолд шварценеггер. дар ин мусобиқа ҳамчунин яке аз сангинвазнҳои машҳури ҷаҳон Давид Залевский иштирок мекунад ки моҳи октябр як марди қавии ҷаҳон Артур Валчакаро дар чунин мусобиқа шикаст дода буд ки ӯ аз ғояти шапотии сахти Давид сактаи мағзи сар гирифт ва баъди чанде дар синни 46 солагӣ дунёро падруд гуфт. мусобиқаи мазкур рӯзи 5 март дар доираи фестивали варзишии ба номи Арнолд Шварценеггер дар Коламбус баргузор хоҳад шуд. эфири мусобиқаи шапотизанӣ тавассути шабакаи ютуби Логан Пол мустақиман намоиш дода мешавад. дар охир ҳар дуи ровиҳо дар ин мусобиқа қувваозмоӣ намоянд, гумонам тамошобобтар мешавад. ман ҳоло ҳам ба терминатори воқеӣ будани Арнолд боварӣ дорам.
акнун занҳои футболбоз ҳам баробари мардон маош мегиранд. Масалан, зуртарин футболбозхоними дунё ҳозир Алексия Путелес бошад, бояд ӯ баробари Мбаппе ё Месси маош бигирад. Бозигарони мунтахаби бонувони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ки чанд сол боз баҳри баробарии пардохти музди меҳнат бо мардон мубориза мебурданд, қарордоди футболии амрикоиро дар пардохти $24 миллион таърихӣ унвон намуданд. Чунин қарор албатта ки ба танзимкунии баҳсҳои табъизӣ нигаронида шуда, ҳамчунин ӯҳдадориҳоро дар баробаркунии маоши корӣ ва имтиёзпулиҳо ба миён меорад, то ки футболи бонувон ҳам дар ин росто ба футболи мардона мувофиқат кунад. Дар ин бора AP News хабар медиҳад, ҳардуи ҷонибҳо дар хусуси чунин қарордод санаи 22 феврал эълон намуда, дар натиҷаи он бозигарон миёни худ $22 миллион тақсим мекунанд. Ин маблағ қариб 3/1 ҳаҷми аз ҷониби футболбозбонувон ба сифати ҷубронпулӣ талаб намударо ташкил медиҳад. Футболи амрикоӣ ҳамчунин розӣ шуд ки фондеро дар ҳаҷми $2 миллион созмон диҳад, то ки баҳри кӯмак ба футболбозон пас аз хатми маснади варзишӣ ва талошҳои хайрхоҳонае ки ба рушди варзиш барои бонувон нигаронида шудаанд, равона шавад. Барзамини Федератсияи футболи амрикоӣ ваъда дод ки ҳаҷми маошҳои корӣ ва иловапулиҳо барои чемпионати ҷаҳон миёни варзишгарони ду ҷинсро баробар мекунад. ин далелан раванди тафтишоти судиро оиди шикоят дар мавриди табъизоти ҷинсӣ ки аз ҷониби бозигарони ҷинси Латиф соли 2019 пешбарӣ шуда буд, аз байн мебарад. ҳоло ки расман бояд бонувон баробари ситораҳои футболи мардон маош бигиранд, ғайри оне ки ба кору бори онҳо гиребон бигирем, дигар ҳеҷ илоҷе нест. шумо метавонед, занҳои азиз. Лионел Месси дастаи ПСЖ-ро таърифу тавсиф кард. ҳарчанд аз ҷониби мухлисонаш ин даста рӯзҳои охир баҳои баланд намегирад. Сару садаҳо дар мавриди таҷрибаи ПСЖ ва баҳонаи доштани беҳтарин футболбозони ҷаҳонӣ ки ҳоло ҳам умеди мухлисонро бароварда карда наметавонанд, зиёд аст ва ин боварии мухлисонро нисбати Месси ҳам ба шубҳа мебарад. Мухлисон ахиран иқрор шуданд ки ПСЖ воқеан рӯҳияи чемпионӣ надорад ва ин гуноҳи футболбозон нест. аз ин рӯ мегӯянд дастаи парижӣ аз азал ба дастаҳои бузурги аврупоӣ ҳасад мебарад. ин гап то ҳадде зиёд мушоҳида шуд ки ҳатто Мессиро водор кард ба гап дарояд. ӯ дар мусоҳиба бо маҷаллаи бошгоҳи мазкур гуфт ки ман ба ин гап розӣ нестам, чун ПСЖ ҳоли ҳозир яке аз дастаҳои бузурги Аврупо ба ҳисоб меравад. оҳиста оҳиста рушд меёбад ва беҳтар мегардад. фикр мекунам нест ягон баҳонае ки ПСЖ ба дастаҳои таърихи бузургдошта ҳасад мебарад, гуфтааст Лионел Месси. дар ҳамин масъала ба шумо як суоли оддӣ: агар ҳамин бозигарони ПСЖ дар ҳайати Реал ё Ливерпул мебуданд, ба фикри шумо пайдо мешуд дастае ки онҳоро шикаст дода тавонад? мухлисон рост мегӯянд, Месси гуноҳ надорад, балки ПСЖ худаш ба қавли устоди мо калхозкаманд аст. сабабҳои рафтани Рамос аз Реал ҳамакнун ошкор шудан мегирад. ягона хоҳиши Рамосро Флорентино Перес иҷро накардааст. Рамос мисли дигар футболбозон тобистони соли 2021 рӯ ба рӯи Перес нишаста аз зиёд намудани маошаш хоҳиш карда буд ва ҳамчунин гуфтааст ки миқдори маошаш баробари футболбозони дигар бошгоҳҳо ки дар сатҳи Рамос ҳастанд роҳандозӣ карда шавад. аз ин хотир Рамос Пересро ҳушдор додааст ки мехоҳад маошаш баробари маоши ҳамтояш аз Барселона Жерар Пике бошад ки маоши каталонӣ ба 28 миллион еврои солона баробар аст. Серхио Рамос аз бошгоҳи шоҳона малол буд ки таи чандин сол миқдори маошаш аз Жерар Пике кам буд ва инро тобистони гузашта дӯстони наздикаш аз дохили бошгоҳи Барселона ба ӯ хабар дода буданд. сухани Рамосро ба гуфте ҳамдастаҳои қаблияш шуниданд ки чӣ хел ҷониби Перес гуфтааст ки Жерар Пике ин қадар маош зиёд мегирад ва ман ҳам мехоҳам ё баробари ӯ ва ё зиёдтар аз ӯ маош бигирам. барои ҳама маълум аст ки Рамос муносибаташ дар мавзӯи тамдиди шартнома бо Реал напухт ва дар равзанаи трансфер ба ПСЖ рафт. чизи ҳайронкунандаи футбол медонед чӣ аст? футболбозон ба ҳамтоҳои худ аз дигар дастаҳо ҳасад мебаранд. мегӯянд ман бояд аз ӯ кам маош нагирам, вагарна миёни маоши баъзеҳо ба қавли худамон дирам фарқ мекунад. масалан, агар Пике 28 миллион маош гираду Рамос 27 аз 199 миллион, аллакай намешавад. ин табиати инсон аст ки мо ба пулу моли дигарон ҳасад мебарем.
имшаб ду дастаи муқтадири Аврупо Манчестер Юнайтед ба Атлетико Мадрид миёни худ дар доираи даври якашниҳоии Лигаи Чемпионҳо рақобат мекунанд. Акнун ба омори душмани аз рӯи сад дастаи дуюми мадридӣ Криштиану Роналду як таваҷҷӯҳ мекунем. Ин бозӣ барои Криштиану муқобили Атлетико 36-ум ба ҳисоб меравад. Португалӣ муқобили ягон дастаи дунё 36 маротиба ба майдон набаромадааст. Роналду Атлетикоро дар масири 36 бозӣ хеле азият ҳам додааст. ин аввалин бозии Криштиану муқобили Атлетико бо пираҳани Манчестер Юнайтед аст. 32 бозӣ бо пираҳани Реал ва 4 бозии дигар бо пираҳани Ювентус. Роналду дар ин 36 бозӣ ҳамагӣ 25 гол ба дарвозаи Атлетико ворид сохтааст. се тои охирашро дар бозии ҷавобии даври якашниҳоии Лигаи Чемпионҳои мавсими 2019 ва 2020 задааст. Ҳамагон дар ёд доранд ки чӣ хел Криштиану дар як бозӣ 3 гол заду камбеки таърихиеро барои дастаи Ювентус таъмин намуд. баъзе ҳамлагарони дастаҳои Премер-лигаи Англия ҳоло дар 2 мавсим 25 гол назадааст ки Криштиану танҳо ба дарвозаи Атлетико задааст. акнун Роналду дар 2 бозӣ имкон дорад ки шумораи голҳояшро муқобили Атлетико боз ҳам зиёдтар намояд. бародарони азиз, як бародар аз мо хоҳиш карданд ки шумо мухлисони азизро ба тамошои наворҳои шабакаи ютуби Душанбе Таймс ки силкаашро дар поён гузоштаам даъват намоем. хулас ин шабака аз мавзӯъҳои мухталиф аз қабили варзиш, шоу-бизнес, фарҳанг ва мавзӯъҳои иҷтимоӣ бархурдор будааст. дар омада назар кунед. агар писандатон омад, пайгирӣ намояд ва агар не, ихтиёр доред. бародарон аз мо хоҳиш карданд, мо ҳам рад накардем. бигзор бачаҳои худӣ пеш раванд. чӣ гуфтед? ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.